ман Амиршоев Эмомдин аз шаҳри Ҳисор, деҳаи Боғистон, дар тарабхонаи Шоми Шӯроб ҳамчун муҳофиз кор мекунам. Шабҳои 3-ю 4-и октябр соатҳои тақрибан 2 як садое баромад, ки илтимос маро халос кунед. Мо бо ҳамроҳии ҳамкорамон давидем ки чӣ хабарай, ки ба сини мошин давида дидем ки Шайх Муслиддин Ризоев як духтарро ҳами аз мӯи сараш кашидаву шатақати зада кашисодай ки биё бурем қатима дар мошин маҷбури шинондестааша. Духтар илтимос дорад ки маро халос кунед, илтимос маро халос кунед, маро мебарад маҷбурӣ таҷовуз мекунад. Мо бо ҳамроҳи охранник аз дасти Шайх Муслиддин духтарро кашида, яъне ма кардем. Шайх Муслиддин дар ҳолати мастӣ қарор дошт, бо ман часпид, бо ман каштал шуду, маро якта зад, ман як шапалоқ задам, телаш кардам, хам шуду, биниашро қабиду, ба сини мошинаш давид, шишту рафт. Шайх Муслиддин доим ба тарабхонаи мо меомад, духтароро ғам медод, бадахлоқӣ мекард, мисол клиенторо нороҳат мекард. Мо барои ҳамин Шайх Муслиддин намемондем ки дарун дарояд, ки духтароро бисёр ғам медод, клиенторо нороҳат мекард.